нафаре ки бо истифода аз ҳаракатҳои шаҳвонӣ ва бадаҳлоқона каси дигарро ба вируси норасоии масунияти одам гирифтор мекунад, ҷазои сангин хоҳад гирифт. дар иҷлосияи навбатии Маҷлиси Миллии Тоҷикистон палатаи болоии парлумони кишвар имрӯз тағйиру иловаҳо ба кодекси ҷиноии Тоҷикистон мавриди баррасӣ қарор гирифт ва тасдиқ карда шуд. тибқи ин тағйиру иловаҳо ба моддаи 142 кодекси ҷиноии ҷумҳурии Тоҷикистон қисми 3 илова карда мешавад ва нафароне ки бо суистифода аз боварҳои динӣ ва ҳиссиёти як нафари дигар бо ӯ амалҳои шаҳвонӣ ва бадаҳлоқона анҷом медиҳад ва дар натиҷа ҷабрдида ба бемории вируси норасоии масунияти бадан гирифтор мешавад, аз 8 то 10 сол равонаи зиндон мешаванд ва ҳамчунин то 5 сол аз ҳуқуқи адои вазифа дар корҳои муайяншуда маҳрум хоҳанд шуд. ин лоиҳаро қаноатчо лоиқзода узви Маҷлиси Миллӣ муаррифӣ кард ва гуфт ки ин тағйиру иловаҳо ба кодекси ҷиноии ҷумҳурии Тоҷикистон метавонад барои пешгирии паҳншавии вируси норасоии масунияти бадан ё ВИЧ дар ҷомеа мусоидат кунад. дар як соли охир дар Тоҷикистон беш аз 1400 мавриди сироят ёфтани сокинон ба вируси норасоии масунияти бадан ё ВИЧ ошкор шудааст. мутахассисон гуфтанд ба ин тартиб ҳар рӯз то 4 нафар ба ин беморӣ мубтало мешаванд. дар иҷлосияи навбатии Маҷлиси Миллӣ дар баробари ворид кардани тағйиру иловаҳо ба кодекси ҷиноии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчунин 33 масъалаи дигар мавриди баррасӣ қарор гирифт ва тасдиқ шуданд. яке аз масъалаҳои дигаре ки дар иҷлосия ба баҳс кашида шуд қарзҳои ипотекӣ ва ё қарзҳо барои хариди хона буд ки Муҳаммад Саид Убайдуллоев раиси Маҷлиси Миллӣ аз он изҳори нигаронӣ кард ки ин қарзҳо барои сокинон дастрас нестанд ва соҳаи хариду фурӯш ва ё қарзҳои хона дар Тоҷикистон чандон рушд накардааст ва Муҳаммад Саид Убайдуллоев аз раиси Бонки Миллӣ хост то ин вазъиятро шарҳ бидиҳад. Ҷамшед Нурмуҳаммадзода дар мавриди худ гуфт ки онҳо талош карда истодаанд то фоизҳои қарзҳои ипотекиро поин баранд ва дар ин миён чанд мушкиле вуҷуд дорад ки онҳо барои рафъашон кӯшиш карда истодаанд. ворид кардани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи боҷи давлатӣ ва қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ба қайдгирии давлатии шахсони ҳуқуқӣ ва соҳибкорони инфиродӣ аз бахшҳои дигаре буд ки дар ин иҷлосия мавриди баррасӣ қарор гирифтанд ва аъзоёни Маҷлиси Миллӣ гуфтанд ки тағйиру иловаҳо ба ин қонунҳо ба хотири рушди соҳибкорӣ дар кишвар роҳандозӣ шудааст. Амриддин Олимов, Алишер Зарифӣ, Радиои Озодӣ, Душанбе.